ҳамаи гуна бо ҳашамати зиёд аз субҳи барвақт дар боғи фарҳанги фароғатӣ ба номи Садрдин Айнии шаҳри Душанбе намоишфурӯши маҳсулоти кишоварзӣ ва таомҳои миллии шаҳри Хуҷанд пешниҳоди сокинони пойтахт гардид. дар чорабинии мазкур масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд, ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе ва дигар сохтору ниҳодҳои давлативу сокинони пойтахт ширкат намуданд. нахуст иштирокчиён аз маҳсулотҳои кишоварзии ин минтақа ки бо нархҳои дастрас пешниҳоди сокинони пойтахт гардида буд боздид намуда ба барзгарону сокинони ин минтақа барои ҳиссагузорӣ дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат арзи сипос намуданд. дар намоишфурӯш молу маҳсулоти мавриди ниёзи аввал бо нархҳои нисбат ба бозор арзон пешниҳод шуда имкон фароҳам овард ки сокинону меҳмонони пойтахт аз он баҳравар гарданд. дар баробари ин ҳунармандони шаҳри Хуҷанд, корхонаҳои саноативу дузандагӣ низ дар намоишфурӯш фаъолона иштирок дошта маҳсули дасти худро пешкаши ҳозирин гардониданд. масъулин изҳор доштанд ки ҳадаф аз баргузории намоишфурӯши маҳсулоти кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллӣ ва барномаҳои фарҳангу адабии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе ин шиносоӣ ва муаррифии фарҳангу тамаддун ва анъанаву таомҳои миллии тоҷикон ва минтақаҳои ҷумҳурӣ мебошад. аз ҷумла сокинони шаҳри Хуҷанд, махсусан занони ҳунарманди он, дар гӯшаҳои алоҳида намунаи ҳунарҳои дастӣ, рассомӣ, нону хӯрокҳои миллӣ ва ғайраро намоиш доданд. дар ин рӯз тамоми ҳунармандон ва аҳли ҷамоатчигии шаҳри Хуҷанд бо як рӯҳияи болида маҳсули дастранҷи худро ки алоқамандони зиёд дорад пешниҳоди сокинони пойтахт гардониданд. аз шаҳри Хуҷанд мо намояндагон ҳунарҳои мардумии шаҳри Хуҷандро муаррифӣ намуда истодаем ки аз он ҷумла мо омӯзгорони донишгоҳи давлатии Хуҷанд, факултети санъати тасвирӣ ва технология якчанд корҳо, намоишҳо ва ҳунарҳои мардумӣ ки донишҷӯёни мо бевосита дар иҷрои корҳои мустақилона ва дар иҷрои корҳои комериҳои худ ва ҳам корҳои дипломиро иҷро менамоянд, дар ҳамин самти ҳунарҳои мардумӣ мо ба намоиш дар ин ҷо гузоштаем ки дар оянда барои рушд ёфтани ҳунарҳои мардумӣ ба мусоидат мекунад. баъд аз намоиши маҳсулотҳои кишоварзӣ ва таомҳои милливу ҳунарҳои мардумӣ, қисмати дуюми рӯз бошад барномаи мукаммали фарҳангии санъаткорони шаҳри Хуҷанд саҳни боғро рангу ҷилои нав бахшид. бо суханони шодбошиву ёдоварӣ аз дастоварду муваффақиятҳо, роҳбарияти шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе баромад намуда, иқдоми мазкурро василаи шоистаи имконият ва дастовардҳои сокинон арзёбӣ карданд. дар ин рӯз аҳли фарҳанги шаҳри Хуҷанд бо барномаи хуби консертӣ ки иборат аз шеърҳои ватандӯстона буд, табъ ҳозиринро болида сохтанд.